Модар Ватан ҳамчун сарӣ бар ман анису ёварӣ. Бо як табассум, очаҷон, аз дил ғамамро мебарӣ. Ҷаннат ба зери пои ту, дар синаи ман ҷои ту. Дил мезанад гум, очаҷон, бар он қаду болои ту. Гар подшоҳи оламӣ, охир гадои модарӣ. Қорун туӣ ё Ҳотамӣ, охир гадои модарӣ. Садбарги сафед бӯи муаттар дорад. Хуш давлати он касе, ки модар дорад. Хушбахт бувад ҳар он ки дорад падар. Хуш умри касе, ки ҳарду дар бар дорад. Гар тамоми умр гаштам, вожаи дигар набуд. Меҳрубон бисёр дидам, ҳеҷ кас модар набуд. Ҳурмати ҳар кас ҷудову ҳурмати модар ҷудост. Модари ман холиқи рӯи замин баъд аз Худост. Модарҷон, агар биҳишт гул мешуд, бароятон онро мечидам. Агар парранда мешуд, онро дошта меовардам. Агар қасри тиллогин мешуд, онро бароятон месохтам ва агар ҷон мешуд, онро бароятон фидо мекардам. Агар аз ғишти тилло қаср созӣ, агар аз санги хоро шаҳр созӣ, наёбӣ дар ҷаҳон як зарра файзе, агар модар набошад аз ту розӣ. Имрӯз мехоҳам дар васфи модарони азизу меҳрубонамон, ки тамоми ҳастии худро баҳри тарбияи фарзандон гузоштаанд, порчаҳои шеърӣ ва суханҳои пурмухтавои адибонамонро пешкаш намоям. Зан модар муқаддастар аст. Вақте ки симои ӯ пеши назар меояд, аз чашмони ӯ, аз тамоми ҳастии ӯ нур меборад. Ин нур роҳи ояндаи ҳаётамонро дурахшон месозад. Зан модар офарандаи ҳаёту мамот буда, аз ҳама қиматтарину азизтарин шахс дар олами ҳастӣ мебошад. Зан модар аз ҳама чиз ва аз ҳама кас қиматтар аст. Албатта, модарон гавҳари ноёб ҳастанд. Пас ҳама кору бори зиндагиро як сӯ гузошта, дар хизмати модар шавед, зеро ин гавҳари ноёбро дигар намеёбед. Лаззати дунё, эй бародар, як дуои модар аст. Ҳамзамину осмонат, эй бародар, як дуои модар аст. Аз дуои модарат ғофил машав. Як дуои модар шоҳи ҳафт ахтар аст. Модарон чашмаи пурмеҳри зиндагии мо мебошанд. Чуноне ки дар васфи модар устод Мирзо Турсунзода гуфтааст: тифл мондам аз ту, модар, рӯи ту дар ёд нест. Қомати ту, чашми ту, абрӯи ту дар ёд нест. Бар суроғат мезанам худро ба ҳар як кӯю дар, чунки то имрӯз, модар, кӯи ту дар ёд нест. Рафтам аз занҳои пири деҳа кардам ҷустуҷӯ. Рафта бо санги мазори ту намудам гуфтугӯ. Гӯш кардам рафта ҳар як ҷунбиши шохи дарахт, бо гиёҳу сабзаҳои дашт гаштам рӯбарӯ. Руд мегуфто, ки ӯ оби маро нӯшида буд. Кӯҳ мегуфто, ки дар оғӯши ман пӯшида буд. Ғӯза мегуфто, ки карбоси маро пӯшида буд. Доя мегуфто, ки бо ман шири гав дӯшида буд. Чашма мегуфтам, ки омад кӯза бар сар пеши ман. Хор мегуфтам, ки пояш захмӣ кард неши ман. Барқ мегуфтам, ки буд чашмаш аз ман дар гурез. Абр мегуфтам, ки буд дар гиря кардан хеши ман. Шаҳд дар комаш ҳамеша талхтар аз заҳр буд. Ҳам шариат, ҳам тариқат сарвари бадқаҳр буд. Модари бечораи ту мухтасар сар то ба по, як зани носудаю Як мушти пар дар даҳр буд. Шеър гӯям, ояд аз шеърам садои модарам. Деҳа гӯям, бар сарам ояд навои модарам. Солхӯрда гар зане рӯзе дучор ояд ба ман, гӯямаш, ки бош, то ҳастам ба ҷои модарам.